ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз мехоҳам як канали қаҳрамон модари тоҷика барои шумо муаррифӣ кунам ки соҳиби 8 фарзанданд. Номшон Рудоба, дар шаҳри Оренбургская област зиндагӣ мекунанд. 4 фарзандшон айхчона, 4 дигар фарзандои руса мақсад установид кардагиянд, приём низ зиндагӣ мекунанд, дар бораи ҳаётшон ҳамаш гап мезананд. бениҳоят хоҳиш карданд, каналшонро нав кушодагиянд. Ай ҳамаи шумо хоҳиш карданд ки омада дар каналшон подписатсия кунед, каналшонро дастгирӣ кунед, бо ёрдами шумо пеш бираванд. Ссилкаи каналаш дар якум комментария закрепино карда мешавад. ҳатман омада аз номи канали мо салом расонед. умедвор ҳастам ки ба шумо низ бениҳоят маъқул мешавад. ман омадам рости гап дар ҳайрат будам дар ин қаҳрамонӣ, дар ин дили софи калони модари тоҷик. бениҳоят занаки тилло биге мешава. хеле занҳо ҷошон иншоаллоҳ ки биҳиштай ба ғайри фарзандои худ бо фарзандои дигарон низ модарӣ мекунанд. ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дига ҳама каса хуш омаден ба канали мо. имрӯз хостам инам хали барги ток тайёр кунам. дар магазинои бигем ки киоское ки фрукти овушӣ мефурӯшанд, дар ҳамон ҷо фурӯхта мешавад. агар хоҳен равен харидорӣ кунен. ман бениҳоят нағз мебинам. рости гап якум бора тайёр кардистам. рецептша ай янгам пурсидам. хулоса да ия чӣ хел тайёр мекунӣ? И беҳад салёни бидайда, беҳад шӯрай аям банкаш мегирӣ. ман ду бор да оби ҷӯшомадагӣ тар кардамаш, баъд якта гирифтам. и фаршиш чиқа сезелин ки меомадай ба маза меомадай. хулоса да инҷа бигем ки ним пиёлача бринҷ ман гирифтам, як пиёла фарш кардам. баъд приправа мурчу зира андохтам, камакак равған андохтам. инам хеле ки дидестен ҳам хе печондамаш. баъдан дар як каструлак вай кардам, камакак руған андохтам, ҳамаи иёра чиндам. дар як пиёлача камакак вай андохтам, тамад андохтам, қати приправа якҷоя карда буғиш кардам. тез тайёр мешавад. иншоаллоҳ рецепти кукурузни оша ба наздикӣ дар каналам мемонад. дӯстони азиз, иҷа вақти абедай, соат 3 абедай. рости гап ина аҳволи ҳавлӣ барои чӣ ҳози ия навор кардистам. дина бегони мурғуро ҳамаша ай ҳавлӣ бировардем. и даршона маҳкам кардем, як дари дига ай упара кушодем, ай параи гӯспандо. и ҳавлира ҳози ма иншоаллоҳ ина штатив ма бировардам. телефона мемонам, иҷара топ тозаи хушрӯ мекунам барои ида. барои фотимаҷон дига ба ҳазир мебурад, дар рӯи ҳавлӣ бозӣ мекунад. баъд як-ду комментарияш як буд ки эҳтиёт кунед хуруз чашма нағз мебина, ай чашми кӯдакотон мақсад нул назана. беҳад тарсидам, беҳад бовар кунед. анаку ҳози иншоаллоҳи ҷаббор иҷоҳора ҳамара топ тоза мекунем. як ҷоя ҳамара мерувем, тозаи озода мекунем. افتادی از بحری خوشی زندگانی رفتی بمر شدی بشی طبیب افتادی ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای کی
سازی دلی ما بدون بازایی کی دوتا رو تاری مانو جورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای فصل خزان رز اومد از بحری چی. دوستان عزیز اینه تمام شد روبوچینی حولی یک 15 تا айанамула гандум мусурка бурдум бировардим айҷа инаи помощница мабине ҳама ҷош ҷазир буда аз қадихтам закаса мерем хона иншоаллоҳ сарда ҳамона шутани ина чӣ хел шид ҳамара руфту мурғо нест маҷо тоза озода инаи пара уҷа чойники бизҷӯшим да умҷа буза медӯшим уҷа бутилкаи фотимаҷон мондагӣ шланга задам гӯспандора ов додума ҷамъш кардам да уҷа мондамаш да болои савзоҳо тоза ҳак беста ҳамаи иҷора руфтам дига як дона мусурка нест итаи шпангакам ҳама вақт тоза буд наумерам мебинам и кӯдако ба тамоми санъат хоку мусра кашдаги будиан қатиам ҷурашон ина иҷарам руфтум топ тозаш кардам тамом соат 8:30 бегаҳ соати 3 буд биромадаги будам соати ай 3:17 гузаштаги буд биромада будам инҳо соат 8:30 бегашт я парча формои ини фотимаҷонака алиш кардам бо ҳама ҷош пури хок ҷазира так ҷое мефураш ча партофтесте мурғо тамом дига иҷа мурғ ягом дона вуҷуд надора ҳама да ӯ тарафан ҳама лаганди гандум кашак мада иҷа фотима вардай партофтай инаи болудам решотка задам ки на паран сатило мабина иҷа ба фикрам як 10-15 сатила ҳамара пури ов кардам тамом 5-6 да иҷа мокионай да иҷаш мондагиам ки ё мекушаншонада ё да иҷа гандуму овшон мондагия тамом гӯспандоя парча овора хурданд бо ай сар пур кардамшона муҳаммад мустафо кати ҷурашон бозӣ доранда пиши дарвоза иҷа аллакай баъди ҳамаи кори якҷода шишта кӯдакоя бозишона тамошо када аялав навор када шидам тамошобинони азиз барои бузо бисёр савол додем ки чанд сумай мақсад дигар шаҳрҳо тоҷикистону москваи мақсад дигар шаҳрҳо ма намедонам ки роӣ карда мешава намешава рости гап шахсоне ки дар ҳамин шаҳри новосибирск бошанд ман якта видео иншоаллоҳ барои бузу гӯспандора танҳо маълумот дар бораи мақсад чанд сум меиста чӣ хелан ҳамаша навор мекунам барои шумора мемонам барои иди қурбон ва номерора мемонам метонен ки ай мо харидорӣ кунен мақсад бузу гӯспандора мехехтон ай видео тамошо када интихоб када харидорӣ кунен занг зада имрӯзам ба охир расид соат 9:30 бегаҳ гӯспандорака маҳкам мекунам сари ҳар се кӯдакора шуштум ина навбати худам биромадам аз иёра маҳкам кунам тамом ай ҳамаш да удуруни хонашонана
якта нимтаеш ки ов мефурошу нарафта ёҷа ов хӯрда омадистан ҳамаи сатило пур ба пура ин чанд сатилора қатурак мондан дарвозаошона рыз кунам тамом. имрӯз хостам ки ягон торти бисквитни пазам ай саршавишта охиша навор кунам. чӣ хеле ки диден имрӯз ҳавлинора тоза кардам, беҳад афкор шудам. абети магазинда бор овардан рафтам ки ҳама чизи свежи помидор бодринг аслан дар кор буд гирифтамам. баъд гилос овардиян охирон шаними 1,5 килоша успед кардам. эклери байни хали намедонам кожик буша чӣ буша мулоима я бор гирифта будам, кӯдако хушрӯ хӯрда буданд. имрӯзашта хай ай магазин гирифтам, неким свежа хушрӯ мехӯранд. иншоаллоҳ баъд дар наворҳои оянда ягон чиз мепазам. якта опиш тетрад гирифтам барои дафтари сурӯҳои муҳаммада фотимаҷон айгиҷои ёфтай дарондай ҳамаи сурӯҳои азиёткардагиша ҳар рӯз мақсад медонума бо сёравно мегӯ дилам пур аями мегум бинависам айрӯи навистагим точка ба точкаш мақсад туғри хушрӯ бихона анаида ҳоли ҳамаша рӯбардор мекунам. ина кӯдакома ҷобаҷо карда авқотошона додам. авқоти худамда зели набуд биромадам. инаи прожекторҳои моро бинен гирён кардан. хеле шид и прожектора задагиян я моҳ шид на светоша гирён кардан. 1-4 рӯз шид. дига и пеши хонаи мо намеги ки торикай ҳознами қариб намози хуфтан шдеста чӣ хел рӯшани хушрӯай. ма зеленчинӣ омадам ҳама чӣ маълумай хӯ дина шав камтар борон борида буд. аллакай укробора бине чанд қай шидиян и укробо иш гашничо ҳамаш қариб биромадияну картошка оли номаълум карда бинастаги буд ки картошкаотон ҳози набиромадиян кай мечунияк худованд худаш медона. ҳаминҷа бошаем мебинияк набошаем ичи гашничо беҳад калон шидиян. ба ҳами кадоми агар бидона ҳами укробо аллакай бине ку гул кардиян. ҳами укроборо агар ки чӣ кунам сароша ба қайчӣ бибурам ҳамин гулошай миёнаш усуш бо баргак мекарда боша. ебне ҳамаш гул кадай қариб. райҳоноли майдатаракан дилам намешава биканамшона мегум як калонтарак шаван панҷа бизананд ба бичини да ҷурӯхот реза кунӣ бихӯрӣ. помидоро ҳам хе даруни гуланд. укробора бине инаи помидоро ҳам хе гул кардиян ки я бине ки ҳамаи як будо зада вообще боварӣ надоштам ки помидоро мегира. ҳам хе як бурика ки беҷонак будан. калон шидиян хела мошаллоҳ. ина фақат ами якташа дидагиам бастагиша дигаша ягонташа надидам. фақат ами гулошона дидестам тамом. як танавдаш ду помидор кадай калонак шидиян. иёш оли бедараканчун. дӯстони азиз ба ман иштиёи таом ба касоне ки хӯрдестиян ба шумо низ ҳамчунин. дар ҳамин ҷа ба шумо худоҳофизӣ мекунам то наворҳои оянда. худованд нигаҳбонатон.